дар доираи ташаббусҳо бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр дар деҳот, маҳаллаҳои аҳолинишини шаҳри Турсунзода корҳои ободониву созандагӣ дастаҷамона бо суръат идома доранд. Дар ин самт соҳибкорон, тоҷирон ва шахсони саховатпеша саҳми арзанда гузошта ҳамарӯза ташаббусҳои нав ба нав ба қайд гирифта мешаванд. дар ҷамоати деҳоти дурдасти Работи шаҳри Турсунзода бо дастгирии шахсони саховатпешаи деҳа соҳибкор Музаффар Ҳазратқулов як нуқтаи сӯзишворӣ ва шустушӯи мошинҳо, мағозаи хӯрокворӣ, нонпазхона ва як сехи дӯзандагӣ сохта бо таҷҳизотҳои зарурӣ таъмин карда шуд. баъд аз баромади муҳтарам пешвои миллат ба аҳли ҷамоати кишвар доир ба сохтмони нишоноти иҷтимоӣ дар деҳаи мо соҳибкорон деҳаи Қипчоқ, ҷамоати деҳаи Работ бунёди ҳамин маркази савдоро ба нақша гирифтем. дар муддати 4 моҳ маркази савдо бунёд гардид. нонвойхона, қаҳвахона, тестайёр ва сартарошхона фаъолият намуда ва дар он 7 нафар соҳиби ҷойи кор доимӣ шуд. мо дар оянда низ кӯшиш менамоем дар амалӣ намудани пайкори созандаи муҳтарам пешвои миллат саҳмгузорӣ намуда барои ободии ватанамон хизмат намоем. дар маросими ба истифода додани иншооти таъиноташон гуногун намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва дигар ташкилоту идораҳои шаҳри Турсунзода иштирок ва зимни баромадҳояшон қайд намуданд ки бо ба истифода додани ин нуқтаҳои хизматрасонӣ боз чандин нафар сокинони маҳаллӣ соҳиби ҷойи нави корӣ мегарданд. бояд сокинон ба қадри заҳматҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон расида саъю талош ба харҷ диҳанд ва баҳри ободии кишвар саҳмгузор бошанд. дар ҳақиқат сокинони шаҳри Турсунзода қомат афрохтани иншооти мазкурро натиҷаи сулҳу суботи кишвар ва самараи ваҳдати миллӣ арзёбӣ карданд. бояд гуфт ки барои сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободониву созандагӣ дар дигар ҷамоатҳои деҳоти шаҳри Турсунзода идома дорад.